Раҳим Продакшн. Э сайёра. Э ҳами афтои гармида шарт бидоз бироем охи прогулкам бидрони. Э духтари хола, э э қишлоқи мора ку ҳар кас бо мо инҷа ҳар кас раҳ наметем дар қишлоқ, фаҳмидӣ? Яхе одамо орзу доранд қишлоқи мора дида, фаҳмидӣ? Замон ту талабак мегардам хе, зан намегирӣ ту. Насиб боша иншолло ҳам пешака қиб туяд. Ман тура мегум, худам дилам ҷиз ҷиз мекунад. Медонам охакар ту орзу дорӣ ки ман тура бигум зан бигирӣ, ки намегум. Хак намегирам моғи намегумад. Чикор кунем? Валлагу? Ина омада. Ҳав ту омада. Ану майдаки шай ту. Калони шай ма. Ассалому алайкум. Духтарак шурӯъ мумкин аст шуморо гап тин? Қатъи ҷонум. Шинос шаве мегум. Чӣ банда охи мо ҳам да ҳами афтои гармӣ ҳами басен мебарам гуфт ки ҷо мебарам. Зиқ шиде на. Мо гуфтем аки тоқа нарем. Фаҳмидӣ мо ҳам Иҷо, иҷо. Ин ҳами гуфтем ки ошхона мерем, сар як пиёла чой мешинем, ба басен. Ҳаминҷа нағз набуд? Не, рафтем, суҳбат мекунем, сири ина бо кадоме занг зад. Мебахшӣ. Одами неважный. Имонш бисту даҳ полисаи. Оз як дақиқа. Не, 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 отказ. Мо кантара кор дорем, а? Кор дорем мо. Дарав кор. Ҳавая ба ягон рӯзга ошхона мешава. Номеротона наметиен? Номер? Ҳо, номеротона те ба телефон шинос шавем. Номер метиему? Номершо бигирем. Не ки баланс надора. Нафаҳмидам. Номер метем, не ки номромо шод надора. Шод надора? Ҳо, ҳавая мегӯм ки мо зангтон мезанем. Намеша охи, на айса на оса телефон карда намеша. Намеша. Надошта боша. Шод ясимдисима? Не. Не. Ҳами шумо ду нафаре да? Мо Ҳар ду дутон нафар. мехоҳед ки қати мо ҳамсӯҳбат ше. О, шинос шед. Шинос шем охи. Барем ҳар дутон 100 суми дар телефономон парто. Кам мезанем дар телефон. Имрӯз хай натонем бо пагар. Имрӯз ошхона рафта натонистем. 100 сомон? 100 сомон номерои да, 100 сомон номерои мада. Ҳо, обши 200 сомон нақ меша. Ту қайна меша. Як дақиқа. Айси биё. Суми мега? Духтарак бесто. Биёй биё, наем мо мерем хтарос ки. Тамом, гӯш кун. Мо согласаться кардем ки, Тез тез гап занем, вақт надорем. Шумо рақамотона мо да тием, мо шиносем қад шумо, ба пулдор кишиде шод мегзаронем. Охи намешава. Пул надорӣ номер нестай, фаҳмидӣ? Намеша. Не, мо бепул шинос намешем. Намешем? Не. О, мо пул надорем. Надорем пул. Чӣ, чӣ, чӣ? Пул надорем. Пул надоре? Кор нест, пул нест. Э, о пул ки надоред, то на чашмак задана, гап додана, кола биҷиқӣ намешава. Рост мегӯям. Ё гузарондане ки. Нарғул? Лаба, лаба. Ман ёране ки нафаҳмидам. Чӣ ба? Мо нафаҳмидам. Мо арӯз гап додестем ё банкама? Чӣ? Э, ҷонваре. Ана, нав тиқимша. Ана, ана и ҷондура, иҷа бидура. Э, ана ки бренд даравда. Э! Эс, э, э, бозира, бозира. Эс, эс ҳайёра. О, кани он либоси? Бо ина ҳами қагав мезани, бохи чарангам бачо мекунад. Э, ма, э, занак, иҷа биё. Занак! Ола, Не, лаба. ту иҷа биё, и чи аввала? Бо чо кард охи, чо бағас дорӣ? Э, гӯш кун. Ту сари мара кадом рӯзе мехӯри? Дар ҳамин Бобо, маҳалла ман ча? гашта наметавонам. Меҳмони сарма бардорам дар ин Бо маҳалла. чо кард охи, гап қагавза? Айдасии духтари ту сарма бардошта наметавонам. Чо кард духтари ман? Хайку афту намудаш ранги мардак, о либос пӯшишам ранги мардак адай. Охи ман ҳамира гуфтам я либоси одам вори занона пӯшон. Гуфтӣ кирта надорам дар айни кризиси бепулӣ ман 200 сомон ай даҳанум ай ишками фарзандо зада да ту додум. Рафти кирта изор дузонди додиша. О кани дар танаш кирта. Охай напӯшама чӣ кор шуд? Инҷа биё. Инҷа инҷа биё. Тез ку. А ина би ина би. Гина. Мара кани халачу мара ис. Гиргул драмшкай гушу. Э ту намефаҳмӣ гапа. Не ту гапа намефаҳмӣ. Чо кардам отаҷо? Ту худто алпере карда асабои мада расидаасти ту. Чо кардам отаҷо? Чикор чо карда? О ман дар ҳамин айни кризиси бепулӣ ман 200 сомон ай ишками фарзандо зада дар ту додум. Бо қатъи пули дузанда 300 сум шид қарибе. Ту кани куҷо кардӣ ӯ либоса? Чӯ напӯшидӣ? Э отаҷо мада киртаи эзор тоҷики шумо маъқул нест. Маъқул нест? Ба кани куҷо кардӣ неста? Нафорид ма пӯшидан ҳамсоя додам. Ҳамсоя додӣ? Э духтари ҳафтафаҳм, э ма бояд 300 сомон расход кардам. Э гӯш кун, ту сари маро вайрон кардеси, а? Э ма 200 сомон то дузанда 300 сум расход кардам дар кризисе. Ту чӯ дар ҳамсоя додӣ вая? Маъқул нашидай бо. Э ҳамин очаи тиам дар асл бигирем ада маъқул нест, ба мебарӣ дар ҳамсоя метӣ. Чӣ? Съёмка ки съёмка ки ҳам анан боло да қасри шоҳ буда гар вақт шуда. О таърихӣ буда инам оли оли бас сохтмонш мекунанд чӣ ки ана ис съёмка ку и сайёраро вақт хош буда. Шумо шаҳриё да интерес накунед говора съёмка ки ина сурука. О суруки акай Раҳим. Инам канал дора ку Раҳим продакшн ин ҳамой съёмкашон ку. О хай ба қош қишлоқ шумо да кай мерасед? Оли мерасем қишлоқда, не ки қишлоқи мо да итали либосҳоро напӯш. Оли ман либосҳои зан наметим та нағз ака хушруки пӯш. Акай Фарруқҷон, анами анами кӯча дасти рост мегардем. О ай боға би ба худое. Ана и ҷангал, ҷангали ва пистазор. Съёмкаш ки шумо да дар кор мешавад, съёмкаш ки. Ой нами хай чи ака мебахши ака ҳамкурсо ӯ давро қачима мегаштем этика ва эстетика мо дига буд. Ана ҳам го мол ай пишти пиштада бисёр гаштем го пад ҳайвон ла беақла охи вора гапи одам набошад бифаҳма. Як бора ҳеҳе мегӯя ӯ тарафи пишта ба иҷа намегӯя ба ҳеҳе гуфта дод мезанӣ. Ҳамтари овозомонам гирифта худмонам қариб ранги ҳайвон шидаем бовар ки да. Ҳам қа дод мезанем гап мезанем. О ака мебахши ҳама одат шида ака айби ҳамо го мол қатъиямо вақт шида ҳами фурӯхтем гова пула додем экзаменора гирифтем диплом тай сар хо агар вақт шида мехондем ҳами хеле намешид. На муаллимо да фақат будем гӯш додему нами биз додему ина иш да барои саги сутағон будему инам хеле пӯст будем шир будем чака будем хаёл э қош ҳамун сайёрара бихез и расидем бугу охир бихез сайёра хай бихе як чӣ хо о ман ними ҷора мардум дар реклама кардам ту надидӣ бихе ай харора бара я пода да сартен. О ҳай ки тесес. Ана дидӣ ҷои тарихӣ ҳама нишонтон додам. Ана ине ана инҷа қишлоқи бобогӣ, қишлоқи падарӣ. Ана инҷа қишлоқи падари ман инҷа да калон шудагам. Падари ман инҷа таваллуд шудагам. Ана наврӯзи мо ина баъди мазои пара тепада наврӯзиё мо ҳар сол ҳаминҷа да мешавад. Инам ҷои нағз оли оли бо дигар ҷора бо нишонтон метам. Бо ҳамаша бо нишон метам. Бода ҳавои тоза. Ҳамаро ман мешиносум аҳли деҳа. Гарчанде ки хеле ши шаҳр рафтагим. Шумо аҳли деҳаро ҳамаро мешиносен Қошҷон? Хай ба ҳаминаам шинос мекарден охи иё киян? Сайёрае ку? Не не як гӯшара гуфтаст. Ҳамин хара мегуфт. Шилох шилох. Қабул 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 қабул. Ҳазор раҳмат ташаккур. Шинох ма фикрам шинох. Ло қабул. Ира ман кун нашинохтум. И ӯ давраҳои мо и кун набуд. Ба фикрам ин набераи ҳамуай. ҳа Зараҷон. Ҳа, Сайёраҷон, чӣ хеле созӣ, саломатия хуба? Неша соз тинҷа? Тинҷи, як хабари хуши дорум. Биёй наи соягида бишине. Чо кари созӣ тинҷи, саломатия хуба? Неша. Биши Сайёраҷон амиҷа. Созӣ дига Сайёраҷон, саломатия хуба? Неша шукр соз. Чӣ гап хабара? Ҳеҷ не, ҳам соз, созӣ хубе. Мешава, раҳмат. Зех шидам, гуфтум я зангит бизанам, биёй ҳами тарафҳои қабул шинем гап. Нағз кардӣ, нағз кардӣ, бисёр зех нағз кардӣ. Шидагӣ будам охи. Як хабари хуш дорум. Ху гап зан охи, чӣ Барои хабари ҳамун хуш? қафайродат кардам. Хай бо ту дӯсти наздикӣ, барои ҳамун қа худат дагум мегум. Хай гап зан, гап зан ку. Ҳомила дорум. Э, не. Ҳова. Нағз, нағз, табрик Зараҷон, табрик. Раҳмат. Зараҷон? Баъд чӣ ба зиқӣ? Охи номша кофтестам. Э, духтари беақл буда. Омон ҳами кӯдак соқ саломат таваллуд шавад, ку бинем бачаи духтара, хай ба номуш мемонем. Чӣ? Охи дугонаҷоне, номи ира фикр надорум. Номи кира ба фикр дорӣ? Номи оташа фикр дорум. Чӣ?